бо бештар шудани саршумори чорво бемориҳои сиративу ғайрисиратӣ ҳам зиёд мегардад. хавфи бемориҳои дар миёни чорво пангашта дар он аст ки аз баъзеи онҳо одам низ сироят меёбад. конференсияи байналмилалии илмию амалӣ дар мавзӯи роҳҳои муосири пешгирии бемориҳои бештар пангаштаи сироятӣ ва инвазионии чорвои кишоварзӣ ки бо ташаббуси институтҳои тибби ветеринарӣ ва масоили амнияти биологӣ ва биотехнологияи академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон баргузор гардид, мавзӯи мазкур мавриди омӯзиш, таҳлил ва баррасии олимону донишмандон ва чорводорон қарор гирифт. конференсия тариқи маҷозӣ сурат гирифта, дар он олимони соҳа аз хориҷи кишвар ҳам доир ба ин мавзӯъ маърузаҳои илмӣ намуданд. ин машварат як тадбири муҳими табодули таҷриба байни олимони соҳа маънидод гардид. мавзӯъҳое ки дар конференсия матраҳ шуданд, ин хос ба соҳаи паррандапарварӣ ва чорводорӣ буд ки фикр мекунам аз он мавзӯъҳое ки пешкаши олимону мутахассисон шуданд аз тарафи олимони дохилӣ ва хориҷи кишвар, ин мавзӯъҳои имрӯз буданд, яъне ки мавзӯъе ки имрӯз ҳалли худро меҷустанд. фикр мекунам ки ҳам мутахассисон ҳам олимон дар пайвастагӣ ба як натиҷаи хубе ноил гаштанд. ин вазъро ба назар гирифта метавон гуфт ки бо бароҳ мондани рушди соҳаи чорводорӣ дар асоси дастовардҳои илмӣ тадбири муҳим ба ҳисоб меравад. аз нигоҳи илмӣ таҳлилу баррасӣ ва дарёфти роҳу усулҳои муосири ташхису пешгирии бемориҳои бештар пангаштаи сироятӣ ва инвазионии чорвои кишоварзӣ, самаранок истифода бурдани захирау имкониятҳои мавҷуда, ҷиҳати солим ва маҳсулнок баровардани чорво аз мавсими сармо, тарғибу ташвиқи арзишҳои илмӣ ва татбиқи дастовардҳо дар истеҳсолот муҳим арзёбӣ гардид. бинобар зиёд шудани чорва ва дигаргуншавии иқлим баъзе бемориҳо низ сар заданаш мумкин аст. бинобар ин оиди пешгирии ҳамин бемориҳои сироятии бештар пангаштаи ва инвазионии чорво баромадҳои олимон оиди ин бемориҳо ва ҳолати ҳозира маълумотҳо пешниҳод карда шуд. албатта оянда мо низ пештар барои татбиқи роҳҳои муосири пешгирии бемориҳои мисли чорва ва парранда гӯем ки корҳои мушаххас иҷро менамоем. саршумор ва вазъи кунунии чорводорӣ олимон ва мутахассисони соҳаро водор месозад ки ҷиҳати пешгирӣ ва мубориза бар зидди бемориҳои сироятии чорвою парранда чораҳои зарурӣ андешанд. дар ин замина барои пешгирӣ ва табобат олимони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон як зумра доруворӣ истеҳсол намуданд ки дар истеҳсолот васеъ бароҳ монда шудааст. дар вақти баргузории конференсия олимон он дастовардҳое ки дар таи 30 соли истиқлолият ба даст овардан пешниҳод намуданд ва як чизро бояд қайд кард ки барои татбиқи дастовардҳои илмии истеҳсолӣ олимон кору фаъолият мекунанд ва дар давраи соҳиби истиқлолият чанд ваксинҳо коркар карда шуданд ва айни замон дар институт дар бахши биотехнологияи институт 4 намуд ваксина истеҳсол карда мешавад ки дар хоҷагиҳои ҷумҳурӣ барои пешгирии бемориҳои сироятӣ мавриди истифода қарор дорад. дар баробари ҳифзи саршумор аз бемориҳои бештар пангаштаи сироятӣ ва инвазионӣ дар сатҳи хуб ташкил ва бароҳ мондани давраи зимистонгузаронии солҳои 2021-2022 низ таъкид гардид. зеро ҳифзи саршумор аз бемориҳо ва таъминот бо хӯрока имкон медиҳад ки чорво сермаҳсул ва саршумори он афзун нигоҳ дошта шавад.